тамошобинони азиз, магазини Диля омадагем. Агар бовар кунед, боракошда гап нест. Ҳамаи борои Туркия овардагия нигоҳ кунед. Борои боӣ гуфтигапо, борои необычни моделҳои 2026. Марама духтаро нигоҳ кунед. Киртаакҳои ипек. Ин қисми болоро нигоҳ кунед. Ҳам қамиё хушрӯанд духтаро танада аҷоибот вариантҳои фасон. Марама дина каседа дар корай. Биёен Диля коллекцияи навш омад, борои навш омад ва чӣ хеле медонен Диля ҳама вақт бо нархҳои дастрас шумода пешниҳод мекунад. хоҳишмандо ина биёен бинен, харидорӣ кунен. Мана киртора диден, қисми болоро диден, хай чихе хушрӯчаян. Ҳамаш моделҳои наван. Иёра диден духтаро. Суроға роз мефаҳмонумтона ҳатман биёен. Омада наметонен. Нависен доставкатон мекунан. Ина нигоҳ кунен модели нави вай омадагиай. Ипек амбрея диден чихе хушрӯчай. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза. Ҳам якм дарвозаи пажарка медроен ради магазинои шагида 102 магазини Диляяй. Ина марамат биёен бинен харидорӣ кунен духтаро. Нархошам хушрӯай бора худаш мебиёра. Ана баъд вайшам хушрӯай, интихобшам хушрӯай духтаро. Коллекцияи нави 2026 омада як боракак биненда ипекои турецки оригинал. Иҷада амбрешам омадагиай нигоҳ куненда қисми поёнаш амқа дигар рангай гулдуракай. Ана баъд аднатунёшам омадагиай. Ҳамаш да кори дастӣ рафтагиай духтаро. Ҳамаш амо оригиналои Туркии якм сортояй. Марамад ина бренди Эспира. Ира бинена хуч хушрӯчаян. Мана каседа дар курай касе туира акибат биёен ами последний модела аз Диляшоп харидорӣ кунен. Суроғаша мефаҳмонум духтаро. Нархҳои духтарак дастрасай. Ози нархоша гуфта наметонем тона. Нависен бо худаш мефаҳмонатона чӣ хелеяй. Бозори Корвон тарафи пажаркадаяй. Ҳами тарафи пажарка якм дарвоза медроен духтаро. Рияди магазинои шагияй. 102 магазин даяй. Ина мебиёен, мебинен, харидорӣ мекунен. Аҷоибот. Хостум ҳам гилдорша нишонтон битиём. Ина якм бор дар амиҷа дидим. Ҳам хеле гилдоракша, лавдоманша гуфтигапо. Ина Диля овардаги бидай пешакоша бинем бо чихе хушрӯй. Иам бренди Эспираяй. Мана ипеки сиёҳ касе мехост ина сиёҳшам астай. Аҷоибот танада ҳам хушрӯи наряд метоваки марамат хоҳишмандо рақамош ҳастай Диляра занг занен кати худаш гап занен. Доставка ҳама ҷо дора. Духтаракое ки киртои туйпӯшак пирсидеста будан марҳамат ина туйпӯшакҳои аҷоибот фасонаки боӣ бо нархи дастрас дар магазини Диля омадагиай. Марҳамат духтараком қа хушрӯчаян ки шумо нависен бо расмоша хушрӯ карда Диля шумода мепартоя ба ҳазур интихоб кунен доставкатон мекуна. Ё ки биёен духтаро. Ина ози қисми болора нигоҳ кунен. Ина намудошам будай диден халатишам будай. Ё ки биёен бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза рияди магазинои шаги духтаро. Диля 2 магазин дора. Ҳами тарафи пажаркада нигоҳ кунед. Борош асосан Туркияй. Фақат инами қисмаш Бишкеку Тошкентай. Дига ҳамаи борош турецкияй. Мана 129 магазину 102 магазин ай Диляяй. Мана хоҳишмандо омада ина двойкаям мегирен, халатам мегирен, киртаям мегирен. Хулас ҳамаи нархош нархҳои беҳтаринаи духтарака бор мебиёра худаш. Мана гап занен катиш бо шумода мефаҳмона кадомаш чанд сумай чӣ хелай размеракоям ҳамаш ҳастай. Ина аҳамиятенда азане модел ҳама ҷода ҳастай. Леки ира биненда и дига хелай качестваш. Марамат хушрӯбоша. Ина бо биёен хитон я боракак муқоиса кунен, бинен, баъд метонен ки харидорӣ кунен. Киртои турецки тамоми намудуш омадагиай духтарако марҳамат. Ина каседа дар корай халат кирта ҳатман Диляшоп биёен. Тамоми моделлора кати размерош овардагиай ба ҳазур тамошо карда харидорӣ кунен. Омада наметонен нависен шад доставкатон мекуна. Як бор ҳами моделлора нишонтон битиём. Хушрӯгиша хай бинен духтаро. Барои нарх навош бошай духтарак да нависен пирра худаш шумода мефаҳмона. Барое ки гуфтигапо бор тақсим кардагиай ози нарха гуфта наметона. Нависенша даличка ҷавобтон метия. Хулоса нархош нархҳои беҳтаринай. Мана нигоҳ кунен охи чихе хушрӯчаян. Иша фасонай иша фасон. Бозори Корвон тарафи ина халатошам аҷоиботай. Тарафи пажарка якм дарвозаай. Якм дарвозаи пажарка медроен 102 магазин Диляшопай духтаро. Мана бори оригинали фасон бо нархи дастрас. Ана киртои новинка духтаро бовар кунен
чӣ новинкае ки будай Туркия дар ҳамаи ипек диля овардагиай марҳамат ягон ҷода ин қадар вариант бисёр нестай дигари роликдаям нишон додагием тона ҳатман тамошо кунед марҳамат ипек хариданӣ бошен ипеки оригинал ҳатман як бор магазини диля омада хабар бигирен бозори Корвон да инаи вариантшам хушрӯай нигоҳ кунед аи чон расветка овардай диден духтаро бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза да диля ду магазин дорад яди магазинои шишагӣ инами якм дарвозаи пажаркада якташ 102 магазин мешава якти дигаш боша 129 магазин мешава мана марҳамат ҳардушам дар як қатораи мақсад ира бинен охи хушрӯай бурош дастрасай нархош занг занен шаб бо худаш пурра ҳамаша нархоша мефаҳмонатона интихобша бинен чихе зиёдай на танҳо кирта балки на безрукавкоша бинен чихе хушрӯчай ҳамаи ҳамино оригиналоян ина кожаша бинен чи хеле духтаро марҳамат рақамош ҳастай дар рӯи экран бинависен ва и лазирора диден духтарако модели нави навуш омадагия ин хеле крокодиловый кожакати аҷоибот хулас биёен духтаро аксияи зури зур духтарако нигоҳ кунен болопушакои фасони воима як бор амира ба қад нишонте айнаҳа ина бинен духтаро чихе фасон будай материалаш аҷоиботай духтаро мешава болопуш бари пушен мешава кирта барин пушен хчатоқа хушрӯи ба двухниткаи ғавси фасонай нархаш аксия кати 200 сомон ин иҷада киртои комбахтам ҳастай духтаро мана кадомиша мегирен 200 сомон ҳамаи амино комбахтан духтарако мана киртои туйпушак киртои ҷоравак ҳамаи расветкои дестенку ҳамаш комбахтакои фасонай инора бечи ҳол мешава ки пушен маҳкамаки хушрӯчаян мана марҳамат ҷои диляра суроғара пура мефаҳмонам тона духтаро биёен ана баъд бо медонен чи аксия шидагиай киртое ки мебинен бори тошкентай бори дубай бори туркӣ 100 сомон инаи ҳарирои 700 сома боша 400 сомон хулоса бозори Корвон тарафи пажарка марҳамат якм дарвоза яди магазинои шишагӣ мешавад духтарако 102 магазин баъд бо 129 магазин магазинои диляяй омаден бозор як бор биёен бороша бинен боварӣ дорам ки маҳқултон мешава баъд анаи коженкачаоша бинен чи кожаи хушрӯ овардагиай марҳамат духтаро борои амин вип дар магазини диля ҳастай аяи пекам чанд намуд диден айни вилюроям ку бо ҷудогона набор кардагим чанд моделай